این نابالغ 16 ساله شکایت دارد که از سوی پسر 24 ساله یک خانواده با نفوذ در ناحیه جلال‌الدین بلخی مورد تجاوز قرار گرفته است. میگوید حادثه به سرش آمده زمانی رخ داد که 4 ماه پیش جوان ثروتمند با کمک 2 رفیقش او را از راه اجباراً به ماشین سوار کرده به منزل برد. аймои сарам қапид сатр макан фрид аймои сарам қапид бардошт ма гуфт ки бирор либос та мегум ба хубӣ гуфтам намебирорам баъд зад панҷа тарафи ростум қафаси синам нохунош даромад ҳамҷа қафаси синама хир карда киртама даром пеши киртама телам бировард ба зӯрӣ киртама айтанам бировард телам карда аз замин почамам кашиди айтанам нак гуфтам ин кора илтимос кардам зора кардам гирия кардам нак ин кора гуфтам ҳозир ман кӯдакам ба ин коро нашидам нак илтимос синам гуфт ки айтада гудакор оварда ин кора кардагим ҳеҷ ка хабардор нест гуфт намедонам. мегӯяд тамоми талошҳояш барои аз дасти ҷавон халос шудан бенатиҷа мондааст. ба номусум даст зад зӯрум омад натонистам ҳеҷ кор карда зӯрум омад дастша газидам дастша газидам хеса эҷош корша кард ба номусум даст зад гуфт ки хез гуфт ки духтарита ма гирифтам воқ амаки ма гуфт қати президент ҳам суҳбат айда бари президент ростай гуфт нафаҳманд ки нигаҳ гуфт одам монда тра нобуд мекунам гуфт падарта дар Россия мекишем гуфта. духтар аз тарси хонаводаву ба қабли худаш таҳдидҳои ҷавон ба зудӣ ба касе чизе нагуфтааст. бибии духтар мегӯяд модари ҷавон аз онҳо хостааст масъаларо байни худ ҳал кунанд вале хонаводаи ноболиғ розӣ нашудааст. апа гиря нака гуфта ғам нахо итари чанд касора мо ҳал кардем гуфтам чӣ хелӣ гуфт ки мебарам медуземша. маркази ҷумҳуриявии ташхиси тиббиву додгоҳӣ дар хулосаи худ пардаи бакорати ноболиғро вайроншуда арзёбӣ карда ҷароҳатҳои бардоштаи ӯро низ зикр кардааст. тамосҳои ба такрори мо ба ҷавоне ки хонаводаи ноболиғ нисбаташ шикоят дорад бенатиҷа анҷомид. касе аз наздиконаш ҳозир нашуданд дар рӯ ба рӯи дурбини радиои озодӣ суҳбат кунанд. танҳо яке аз пайвандонаш дар душанбе бидуни сабт пофишорӣ намуд ки ҷавон гуноҳ надорад ва алоқаи ҷинсӣ бо хоҳиши тарафҳо анҷом ёфтааст на аз роҳи зӯроварӣ. ин манбаъ ҳамчунин гуфт гӯё хонаводаи духтар розӣ шуд дар ивази товон аз шикоят даст кашад аммо тарафи духтар ин иддаоро рад кард. дар як суҳбати телефонӣ аз додстонии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ гуфтанд аз сабаби он ки духтар ба синни 16 расидаасту бо майли тарафҳо алоқаи ҷинсӣ сурат гирифтааст аз оғози парвандаи ҷиноӣ худдорӣ намуданд. вале наздикони ноболиғ нигаронӣ доранд ки пайвандони ҷавон дар ҳукумати тоҷикистон афроди бонуфузанд барои ҳамин дар ҳеҷ ниҳоде шикояташонро ҷиддӣ намегиранд. ҳоло ин хонавода ба унвони шаҳрдори душанбе раиси ҷумҳури тоҷикистон ва додистони кулли кишвар нома навиштаанд то ба қазияи духтарашон расидагӣ шавад. солҳои охир хабарҳо аз озори ҷинсии ноболиғон бештар расонаӣ мешавад. вале омори дақиқи зӯроварии шаҳвонӣ нисбат ба кӯдакону наврасон дар тоҷикистон феълан дастрас нест.